Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайв ва бародароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Дар ин аввор якчанд мошинои беҳтарин аст аз мошин бозори Душанбе. Боварӣ дорум барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Дастгириро фаромӯш намекунем. Ҳама каса навор дар таи лайк ҳам мегзорем. Касое ки бори аввал дар канали Автолайв аст, ҳатман обуна шавен, аз нархи навои мошинҳо ҳама рӯза бохабар мешавен. саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматонро нигоҳбон бошад. мегзарем баъд тамошои дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародари касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок, чихел дидест жолудок, жолудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорни тимин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорни тимин. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи Акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирош ҳам арзон аст. номерҳо дар рӯи экран аст. метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. аз номи канали Автолайв суҳбат кунед. Kia Rio бародаро солаш 2021 6моҳагиша ҳуҷҷатош дар 2022 сол оформишдагӣ. 2022 сол Kia Rio объем 1.6 спорт, задни камера. мошини сарсиямиш биёд тозаи хушрӯай. ана 4 баллон нав. марамат салом шам мегирем, салом шам як тамошо кунем. даро электро. автомат коробкас. монитори калон. хоб ҳамагӣ 69000 пробег дора, мултирул. хоб ина мониторш, автомат. хоб ҳама наворот кор мекунад. комплектатсияш ҳам созай. бензини холӣ. شدی بچه چند سوختی که نقشد چند خب 215,000 سومونی با سودو میشد. میگم معامله دوره خریدار باشین. نمره کار میمونم زنگ میزنین برای شما را بیشتر معلومات میده. راسخوش هم مثال کمه برای تاکسی نه که اکو دامه که مثال تاکسی دام ماشین بخوان نه ماشین تایور یکم کاملی نداره. نمره کار 906 98 68 68. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайв ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чихеле ки шумо дида истодед магазини автоаксессуари канали Автолайв кушода шидагӣ. бародаро тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. чихолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳаст. лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳаст. ҳатто даставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед даставка кунед ва даставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад. метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунед, метавонед чухолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. ина бародаро Сузуки соли бароиш 2009 обзор мекунем, тамошо кунем. вагон объем 1.3. Hop, salon kendini. Elektropaket.
бародаро. Тамошо кунед. Электропакет. Коробка автомат. Соли бароиш 10000 не вагон. Номро барои тамос 938 79 70 79. Чанд та гуфтесав дирака? 68000 гуфтесай. Бо савдо мешавад. Консанер ҳамаш 100%. Занг занен чахчах кунед. Капут чаме бардор яка. Не бародаро. Багаж ҳам мебинем. Багажш. Маромад бардоро занг мизанед, бо савдо мешавад. Ина бардоро Mercedes компрессор. Соли барориш 2001. Объем 2. Вагон 55000 мега бо савдо мешавад. Хоб як салонша мебинед. Хоб электропакет, чорни салон. Хоб тамошо кунем бародаро. Электропакет, коробка механик. Номро чанд ака? 918 79 23 24. Маромад занг занед бародаро бо муомила дорам. ина бародаро Opel сотка. ина тамошо кунед. соли барориш 99 сол. Машинчаи тоза. Як сола ҳуҷҷат дора. Тимнит. Ҳамаш як сола. Салонаш. Объем 1.6. Бародаро салон. Коробка механик. چند تمشه اکی؟ 47 گفته اکا با سودا میشه همش یک ساله حجت داره تیار کنسری نداره اکا؟ خوب کنسری داره و کار نمیکنه مرامت برداره نورو چند اکا؟ 901 06 91 60 مرامت برادر رو زنگ بزنه با معامله داره اوه یا شکر
تماشا کنید چشمش سازه کزوف تازه من باید زنگ بزنیم با سودا میشه اوپل کاروان سایدیشینه بردارا 10,000 май солиш газ бензин мотор 1.6 простой я салонша мебинем салон бародаро салонша тамошо кунем рушновдай лук дора челки десен 1.6 простой 10,000 чанта гуфтесен акайра ина 55,000 занг бизанем бо мақсад муомила дора номро чанда ака 919 65 82 89 98 ина бардоро занг бизанен бо савдо мешавад